дигар саволе ки кардан гуфтанд дар бораи ҳиҷомат маълумот медодед. яъне ҳиҷомаро бародари азиз медонед шумо ки яъне хун гирифтан. аз саромон мегирем, аз пешониҳомон мегирем, аз рухсорҳо мегирем, бинед аз пушто, аз пойҳомон мегирем. яъне чандин мавзеъҳое ҳаст ки яъне аз амунҷа ҳиҷома мекунанд. ман ҳозир аз ҳадисҳои пайғамбар дар боби ҳиҷора ба шумо мехонам бародари азиз. яъне ин китоби ат-тарғибу ва тарҳиб ай мин алҳадиси шариф аз ҷаноби ҳофиз ана гӯем аз ҳазрати имом мунзирӣ ин китоби ат-тарғибу ва тарҳиб шай бисёр худо раҳматш куна меҳнатҳои зиёд кард. бисёр ҳар як масъалаҳоро ҳар як мавзӯъҳоро бо ҳадисҳо ба оятҳо мақсад оварда расондааст. инҷа мехонем ҳадисе аз ан аби ҳурайра разияллоҳу анҳу қол қола расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васалам ин кана фи шайъин мимма тадовайтум биҳи хайрун фалҳиҷама равоҳу абу довуд ва ибни моҷаҳ. абу довуд дар китоби тибуш ва ибни моҷаҳ ҳам дар китоби тибуш овардааст. яъне аз ҷаноби абу довуду ибни моҷаҳ омадааст ки расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтааст ки агар гуфтааст шумо хоҳед ки саломатитонро барқарор кунед, агар шумо хоҳед ки ҳамун дардҳое ки шуморо нороҳат кардагед дур кунед, аз ҳиҷомада дигар беҳтарини табобат гуфтааст вуҷуд надорад. яъне тамоми дуркунандаи ҳамаи дардҳои шумо ин ҳиҷома аст гуфтааст. ҳиҷома кунед гуфтааст. барои ҳамин нафарҳое ки ҳиҷома мекунанд бародари азиз шумо бубинед ки хеле одамои мақсад бигем гуфти тоҷикои мо хасакӣ набошанд. яъне одамои таҷрибадор бошанд. одамои бигем ки бо ин масъалаҳоро хуб медонистагӣ бошанд. ита барои рӯзгузарониша ё барои мисол зиндагӣ маҷбурш карда боша дигар надонад ки тарзи ҳиҷома чӣ хелай, чӣ гуна мақсад ҳамун ана хуна бояд ай куҷо бигирӣ, барои кадом дард ва ҳар як дард ба худаш бо нуқтаҳои худша дорад. ҳамин дам эҳтиёт кунед. чӣ хеле ки ҳамин пеши як табиб духтур мерен, шумо бинед ки пеши ҳар духтур намерен ку. нигаҳ мекунед ки чӣ қадр таҷрибаш зиёдай, илмш зиёдай, фаҳмиш зиёдай, ҳамуда муроҷиат мекунед. ҳамин ҳиҷома ҳамин хелай. ҳадиси пайғамбарро фаҳмидем ки беҳтарини табобат ин ҳиҷомат аст гуфтанд. дигар ҳадис боз аз ҳамин ҳазрати имом абу ҳурайра ахбарани абулқосим анна ҷибраил ахбараҳу анна алҳаҷма анфаъу ма тадава биҳи ннос равоҳу лҳоким. ҷаноби имом ҳоким ин ҳадис овардааст. гуфтааст ки пайғамбари нозанина ҷабраил хабар дод ки ба умматот бугӯ ки яъне ҳиҷома ин чи аст аз ҳамада нафъуш аз ҳамада фоидаи зиёд барои саломатии умматот анами ҳиҷома дорад. оле дар як китоби дигар хонда будум ки дар шаби меъроҷам дар вақте ки пайғамбармон ба даъвати илоҳӣ рафта буд, малоикаҳо ки аз бас ки пайғамбари нозанинмона дӯст медоштанд, онҳо мақсад як бигем ҳадияе барои пайғамбар чӣ гуфтанд? гуфтанд ки уммата бугӯ ки ҳиҷома кунанд, яъне барои барқарории саломатишон ҳиҷома кунанд. ҳиҷома дуркунандаи ҳамаи мақсад бемориҳо ҳаст. оли имрӯз дар ҳамин ҷомеаи мо шумо ҳам бисёрай нафарҳое ки ҳиҷома мекунанд бисёранд. ҳатто расман ҳам ҳаст, расмишам вуҷуд дорад. баъзе одамое ки мисол пинҳонӣ ҳам мекунанд, лекин расману ошкорош ҳам ҳаст. барои ҳамин ин бисёр нафарҳое ки ман аз он ҷумла бародари азиз худ ба мисол меорам. як замони ҳамин
ҳақиқатан ҳамин сардард бисёр ҳолмона бад кардагӣ буд. То ҷое мешид ки ҳамин зимистонҳода барфа мегирифтем, дар бораи сармон мемондем. алҳамдулиллоҳи раббил оламин, ай замоне ки ҳамин ҳиҷомара хоб бигем мутахассисош пайдо шиданд ва хондем дар ҳадисҳо, наздшон рафтем, ҳиҷома кардем, шукри худои меҳрубон ки аз ҳамун дардҳо дур мондем. ё пойҳое ки дард мекунад, ҳамун мавзеъро нишон метӣ, ҳамун мардак аз ҳамун ҷо ҳиҷома мекунад, ҳамун дардҳотон дур мешавад. аку мардуми мо ки дар атрофи ҳиҷома маълумот надорем, ё ин ки ин чизи навай, ин аслан дар давлатҳои покистону дар давлатҳои мисол эрону дар афғонистону дар арабистон, инҳо да и аз пеш гӯем ки инҳо огаҳӣ доштанд, ин мардум ба ҳамин чиз ки сар кор дошт, ин дар тоҷикистони мо чизи навай ва бисёри мардум метарсад. вале донем бародарои азиз ки ин ба мувофиқи ҳадисҳое ки ман хондистам бисёр барои саломатитон хуб ай, бисёр барои саломатитон нағз ай ва даи хароҷотам камтарак ай, он маблағи зиёдам дар ин ҷа сарф намешавад. ҳадиси дигар мехонем. хоб عن ابن مسعود رضي الله عنه قال حدث رسول الله صلى الله عن ليلة أسري به أنه لم يمر على ملأ من الملائكة إلا أمره أن مر أمتك بالحجامة. رواه الترمذي. امام ترمذی هم برادرای عزیز این حدیث در کتاب تیبش آورده است. همون سخنی که در بالا گفتم، یعنی پیش هر یک ملائکه که پیغمبرمون میگذشت امرش میکرد که امتو تا بگو که حجامه کنن. خب اینجا هم حدیث دیگر هم از ابن ماجه هم همون عیناً همون چیزی که گفتم همون هم باز اینجا تکرار هم با آورده است. دیگر حدیثی که اینجا آمده است جناب امام حاکم گفته است که پیامبرمون گفت من احتجم لسبع عشرة من الشهر کان له شفاء من کل داء. پیامبرمون گفته است هر کسی که هر ماه در چیسله 17 اگر حجامه کند از جمیع بیماری ها شفا می‌یابد. مقصد 17 ایتری ینور و فوریه و یورانی از ماهای هجری حساب کنید شما. این امروز 28 ذوالحجه. ببین اینا پگاه 29 ذوالحجه. انا که از مثال که میبینیم این ماه 29 یا 30 مثال محرم میآید. محرم روز 17 ماه محرم اگر ما رفته مثال حجامه کنیم میگه شفا هست. ایرا امام حاکم آورده است. دیگر جناب امام ابو داود در کتاب تیبش آورده است که من احتجم لسبع عشر و 19 و 21 کان شفاء من کل داء. حضرت ابو داود گفته است که پیامبر گفتند که شما حجامه کنین کی؟ انا گفته است یکم، 17، 19، 21. 17 19 21 همین ماها هر کدام روزش را که شما مقصد اگر همون روز را توانین از همین 3 روز در یک روزش خواه 17 خواه 19 خواه 21 شما رفته مقصد حجامه کنین. این هم گفت از جمیع دردها خداوند شفا تا میده. دیگر حدیث اذا واقف یوم 17 یوم الثلاثاء کان دواء الصنة. در اینجا گفت که اگر از نام پیامبرمون میاد در روایت دیگر میگه اگر 17 همون ماه در که تو حجامه کنی میره اگر با در روز سه شنبه بیا این گفت با فضیلتش از دیگر
мақсад рӯзҳо бо болотар зеботар меяд. Агар 17 бо ба сешанбе мувофиқ бияд. хоб дигар ҳадис инҷа як ҳадис тӯлония, ман аз байнаш мехонам. мегӯяд ва фиҳа шифоун ва барака. дар ҳиҷома, бародари азиз, пайғамбар мегӯяд ҳам шифо ҳаст, ҳам баракат аст. дигар ва тазиду фил ақл ва фил ҳифз. гуфт ҳамин ҳиҷома ҳам ақла зиёд мекунад, ҳам ҳифзи одама. ҳифз мақсад чӣ қадар одам серзеҳн мешавад агар ба шарте ки ҳиҷома кунад. ҳамчунон нури чашмша мега рӯшан мешавад. дигар омадааст ки ваҳтаҷиму ала баракатиллоҳ явмал хамис. пайғамбар гуфтанд ки рӯзҳои ҳиҷома рӯзи панҷшанбе. ваҷтанибу билҳиҷома явмал арбиъо вал ҷумуа ва сабт вал аҳад. не ки ай 4 рӯз гуфтааст, эҳтиёт кунед ҳамин 4 рӯз ҳиҷома накунед. чоршанбе, ҷумъа, шанбе, якшанбе. бародари азиз, чоршанбе, ҷумъа, шанбе, якшанбе. дигар 3 рӯз дигар душанбе, сешанбе, панҷшанбеш мақсад иҷозат ёфтанд. баъд меорад мега ваҳтаҷиму явмал итhnайн ва суласа. душанбеу сешанбе ҳиҷомат кунем. фа иннаҳу лявм аллази афа аллоҳу фиҳи айюб. зеро мегӯяд дар ин рӯзҳо худованд ҳазрати айюба шифо додагӣ аст. ва зарабаҳу билбало явмал арбиъо. ва гуфтанд ҳазрат ки балое ки ба сари айюб оварда буд рӯзи чоршанбе буд. яъне аз ин ҳадисҳо чӣ фаҳмидем? ҳам савоби ҳиҷомаро фаҳмидем, ҳам фоидаи ҳиҷомаро фаҳмидем, ҳам рӯзҳои ҳиҷомаро фаҳмидем. иншоалло ман барои шумо ина дар ин бобам маълумот